Дуруд, дӯстони азиз, ҳаводорони Кинохона. Мо бисёр шодем, ки сериали «Хона» ба ҳамаи шумо писанд омад ва сипосгузорем аз ҳар яке онҳое, ки дар зери видеоҳо андешаҳои худро иброз мекунанд ва ҳамчунин дар гурӯҳҳои гуногуни Ватсапу Телеграм ва дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ линки видеоро паҳн мекунанд ва ба дигарон тавсия мекунанд. Мо аз ҳар яки шумо сипосгузорӣ мекунем. Дӯстони азиз, мо ҳамаи комментарияҳои шуморо мехонем ва шод мешавем ва аз борони муҳаббатҳои шумо сарамо ба осмон мерасад. Ҳатто бисёре аз рафиқон, аз мухлисон дар зери комментарияҳо навиштанд ва пешниҳод карданд, ки мо реквизитҳои бонкии худро пешниҳод кунем, то ки онҳо фаъолияти моро дастгирӣ кунанд. Рости гап, ҳамаи ин муҳаббатҳои шумо ба мо илҳом мебахшад ва моро водор месозад, ки мо бештар масъулият эҳсос кунем ва минбаъд корҳои беҳтару хубтар ба шумо пешниҳод кунем. Аз ин пешниҳодҳои шумо мо илҳом гирифта, ба қароре омадем, ки дар Кинохона чиптаи ихтиёрӣ ҷорӣ кунем. Мехоҳам ёдовар шавам, ки ин чипта комилан ихтиёрӣ аст. Ҳар касе ки имкон дорад ва ҳар касе ки хоҳиш пайдо мекунад, ки фаъолияти моро дастгирӣ кунад, метавонад ба реквизитҳои бонкие, ки дар зери ҳамин видео дар шарҳаш, яъне дар описанияш мо мегузорем, маблағҳои худро гузаронида, фаъолияти моро дастгирӣ намояд. Марҳамат, дӯстони азиз, қисмҳои навбатии сериали «Хонаро» тамошо кунед, ба дӯстонатон тавсия кунед ва ҳамеша бо Кинохона монед. Чӣ шуд ба шумо? Масъалаи бефарзандӣ ки омадем. 13 сол боз шавҳаратон зад. Шумо фарзанд надоред. Ҷоҳатона зада шикаст. Барои чор дона арзан шуда озодиша аз даст додааст. То имрӯз зада ки омад, боз мезанад. Ё ба зӯрӣ, ё ба зӯрӣ, ё ба зар. Ӯ бигзор фаҳмад, ки зан ин халтаи муштзанӣ нест. Қисми сеюми сериали «Хона». Ба шумоён зиён расидааст. Зан одам зинда. Зиёнҳоро дур кардан дар кор. Фавран омада духтаратонро баред, набошад инро дар ин ҷо зада мекушанд. Ҳамин музиката наушникати гӯш кун. Фишори мӯйсафедро ба зӯр фаровардам. Фишорам баланд, сарам сахт дард мекунад. Дору таъсир намекунад. Сабая ба зӯриву зорӣ дошта намешавад. Чилу чораро ҷамъ, хона меравем. Аммо бозар ҳамая мешавад. Ман ба он хона дигар роҳи бозгашт надорам. Аз ҳама хубаш зан. Ман дигар намегузорам, ки як тори мӯят азият кашад. Кани вай писари муштзӯра? Ман яки 10 сол боз гӯсолаи бефарзанд тарбия мекунам. Ман ҳайвон ё шумое, ки гӯсола таваллуд кардед, баба духтар? Дар таҳияи Фарҳод Ғаффорпур. Вай бе шумо наметавонад, мемирад ё ҳалкаши кӯчагӣ шуда меравад. Қисми сеюми сериали «Хона» Дадаҷон, мо куҷо мерем? Аз 20 феврал дар Кинохона. Дадаҷон, мо куҷо мерем?